Дӯстон азиз, худо нигаҳбонтон боша. Ростӣ шак намедонам чӣ хел кунам, чӣ бигум, аммо мепартом ҳамин видео. Чиста барои граница бачаҳое ки ҳами боварӣ надоре, яъне ки меги: «Бародарҷон, граница боварӣ нест, ки бара биёраму». Ҳамин бародаре ки ман рақамоша мемонам. Я бачаҳо чӣ бор кардастиян? Тарбуз, тарбуз бор кардастиян. Ҳамин акае ки монда истодам границаи Ҳоҷиён, яъне ки бародаре ки ҳама вақт дар бари мо ҳаста, моро дастгирӣ мекунад. Ҳамин як минута ё якним минут видео мешавад. Ман чиста ба хотири ҳамин бародар мемонамаш. Границаи боварӣ, 8000 мебара, меёра, яъне ки уҷа бояд як мошин, бачаҳо хом мераванд, чанд километр дига як мошин дига мебарату. Мошино бо ҳам даран ки мошинои хубанд, мебара, мегира, меёрату, яъне ки ҳамо 8000 дар дараш медора, ба ғайри хурду кохта ҳашту мебаре. 8000 аз номи Бобоҷон 88 гап занед, салом бигӯед. Границаи боварӣ, хоҳиш мекунам, агар ҳурмат иззат кунед, ҳамин видеоро дастгирӣ кунед, то ҳамон бародарам як клиентша биё ва як модар падаре ки документҳош тиёр шаванд, граница мехоҳад бигзара. Баъд масъалаи документҳо агар мушкилӣ боша, ҳамин бародарам дастгиритон мекунад. Худо нигаҳдор. Ба ҳазор метавонед, ба ҳазор чӣ кор кунед, да ҳамин бародар занг бизанед, аз мо суҳбат кунед. Границаи Ҳоҷиён. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.